Акай Ғолиб, ами сафар да ягон чи бор кунӣ, хина хӯрда бечора. Боруш кунам? Хина хӯрда ягон чиз борш кун. Машевча. Нарезони ки лав ба лавай. Шо. Сафед капти, сафед капти, рех, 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 рех. Ман чикор кардам ту натемой? Ман ашуд, эй, ман ашуд нами ака чӣ гуфтани гӯш ки. Сториса то охира гӯш кунем. Ҳозир компания занг задем, гуфтем ки ана ягон такси доставка рӯй ка, шефчара гуфтем ки та гап зад. Шефча телефона гирифт, гуфт салом алейкум ака. Я такси рӯй кунем, доставка. Компания гуфт телефона ягон калон тартабте. Телефона ма гирифтам, гуфтам охи ҳамғали падари ман. Шу! Ту чӣ гуфтани баха? Бо қизиқиш бедои чия? Мега чанд сола, гуфтам 24 сола, мега доставкаи мо ай 25 сола боло. Ака, Парвардигор чӣ файзу баракати дами хонаи шумо ай. Аллоҳи меҳрубон рост хонаи ма вакаи Мансур биёраш. Аллоҳу акбар. Зона каш. Зона каш. Нашидест. Зона каш. Греб нашидест. Зона каш ама. Ака карта. Ака карта. Зона каш. Мара. Мара. Бираби. Ава. Як да. Ғолиб. Ой, э, э, барода бровал. Па! Па, па, па. Ту бе, эраби. Э, бача. Биё, биё. Ака, ҳозир ман хита нишона метам, як саволот метам. Электромобил дорӣ на такси мезанӣ ака? Ами як рӯза чанд кас ҳамин савола метад ки ака заряд чанд қа мебара, ана чанд қа мехӯра, чанд километр мерава, чӣ хелияй бо печката гирён кунӣ зарядат бисёр мерава. Ҳамин саволо мешаванд ака? О, ҷон, ҳамин саволо мешавад. Ҳамин рӯза мо одаме ки набуд ки ака ҳамин савола надода буд, худат будӣ намя савола додим уда ака. Аксарияти одамо ака мешинанд ҳамин савола метан. Ҳамин савола метан ки бародар ҳамин чанд қа мегарда. Баъд бисёриш барои нами зарараш мега, охи зарар дора надора, нами хеле савол метан ака. Агар не ҳамин ҳамин хай ки боши аввал мешиш мегуфтанд автобус надорӣ. Ака музиката бланк ака. Ака чӣ хелияй чанд қа мехӯра. Ҳозир мешина ака заряд чанд қа мебара, залал дора надора. Як савол ҳаматонда. Ма бояд ҳозир шир ҷӯш кунам дар пилта, шир бихӯрам барои қиртқом, не ки пилта сӯхтагиай. Ҳамун шира дар тифал ҷӯш кунем, ҳеҷ кор намекунад. Хиёл кардӣ дар нин сторисаи видео? Не, сториси дигарӣ. Лайка фаромӯш накунӣ. Бифро. На, брат. Раҳмат. Раҳмат, додарҷон. Вау. Қимате? Та биё бирем KFC он чӣ хеле шуштем. Ай туй броме? Ай туй броме. Ҳар кас чизои хича. Тамом ҳама сада. Муборак шавад. Ма чикор кардем? Ай аввал чикор кард? Ха мо дар туй хеле кардем духтаро ҳар рӯз. О, не ман ҳеҷ гап. Як туй да дроне бача. Рақс мекам, ик шод гуфтим акай ман ту бизмай. На бо броме ман нормал. Эй стол санаму. Ё мемониш. Перекус таксиста чек. Ака ғолиб гуфт ки маззаша нагем тон. Худтон бием бичашем, агар намегуфтем. Ака борҷом меям. Ма борҷом меям? Алҳамдулиллаҳ гарани оби бемазза. Худоё худованди карим хоҳӣ бихе. Бобо медонӣ чӣ гирифтам? Кадугӣ. Ба худой на. Не. Кадугиро дар қишлоқ мехӯрем. Там дунёро дугӣ гирифта. Дигар масъалаи телпак дар ку умуман гап назанед ина. Забгард. Хай сера ҳами саре ҳамат қариб баня мекунед. Сара нимкола фен қати қоқ мекунед, мебуроед шамоли хунук. Ина тарията мехаред, любой соат мемонӣ дар сари сар гармакак. Роиш накун. Салом алейкум. Сториси ман ҳаму падару модароеда ки дар дасти гулакҳошон салфетка метану гил метан, асос дар пеши телевизиони Сафина. Ҳамуҷа 5та ё 6та гулакан ки шаво гил мефурӯшану салфетка. Ҳозир нами 10 минут пеш як гулакша қариб мошин бизана, ҳаму шафёр фуромад, ҳам очаша душмон кард, ҳам оташа душмон кард, ҳам авлодша. Ҳамин нагла ба сари раи мошина ҳами хел медаванд. Илтимос, илтимос, ғами ҳами фарзандотона бихӯрен. Илтимос. Ай ман ҳами қачез буд, вазифаам буд, ман гуфтам илтимос. Ба худо қасам дилам ҳам ба ҳаму гулак сӯхт, ҳам ба ҳами шафёр. Мезадиш ҳаму шафёр гунаҳгор. Илтимос. Ба фикрам ки шафёрҳо маро хуб фаҳмиданд. Худо нигоҳтон дорад. Ягон кас нокибилай надорад ба айфон алиш кунем, не ки нокибилайниш растамочка дошта бошад. Намия параи сарам ку, ба нами чишму ба нами қиртақам сӯхта кесай. Рафтам 2170 сум ба телефонма растамочка кам. Я моҳа питани пулӣ буд хонада, картошка, пиёз, қанд, рӯған, фери, шоколад. Чота ба намиҷа моместаями дард. 2170 сомон, 2170 сом, телефон 23000 ғалти. Бамбар! Бародаро, телефони мара 2 рӯз пеш маҳкам кардам. Ман рафтам через сайти IMTG телефон магӯӣ кардам. Ана бародарое ки дар Москва, дар ғарибиян вақте ки Тоҷикистон меоед, дар аэропорт сари вақт телефонтонро растамочка кунед, ай шумо ягон кас дар растамочка пул намегирад. Растамочка бепулай. Телефоно то мақсади гап, бародарои ман, шумо дар ғарибиен, вақти Тоҷикистон мена дохили аэропорт мешен, сари вақт телефонтонро растамочка кунед, шумо дар бепул меғалтад. Агар сари вақт растамочка накардӣ, меброй, 3 рӯз пас телефонат маҳкам мешавад, ту маҷбур мешавӣ пул қати растамочка кунӣ. Барои ҳамун кадоме ки Москва меена мефурӯед, ҳатман телефонотонро растамочка кунед дар аэропорт, шумо дар растамочка бепул меғалтад. Ай ман ҳамиқа хубӣ буд, гуфтумтон, сторис ё ки публикатсияда ҳамаша фаҳмондам. Сторис дигарро нигоҳ кун. Худо нигаҳбон.